Ассалому алейкум. Давоми видеомо ба шумо гуфтанем, ки ози мусалмоно воҳимаи холиштагиянд. Воҳима ҳасад, бахилӣ, бадбинӣ, чӣ мегӯянд, беҳад ваҷдагиянд. Ами чӣ мегӯянд, ози шумо дабугум, ами хоҳари юристе, ки мусалмон дар шаҳри мо, ҳар қадар воҳимае кард оғози воҳима мекунад. Кӯдаки тарада учёт мемонанд, кӯдаки тара мекунанд. Аз ман дуо кардам Худованд раҳиморо бихоҳ. Ина бинед огоҳӣ додан дар учёт мо нарафтем. Агар огоҳӣ намекарданд, штраф мекарданд, ҷарима мекарданд моро. Кӯдака дар учёт мемонанд, омада хонаи моро проверка мекарданд, ки мо чӣ хеле шароите зиндагӣ мекунем, чӣ хеле даромад дорем. И ҳамааш раҳмати Худованд. 5 сол шуд ана хоҳари мусалмонро доим хеле мегӯяд, кӯдаки шуморо мегиранд, ту кор намекунӣ, кор намекунӣ, ба шумо кортон чия, кор намекунӣ, Худованд ризқи рӯзии моро медиҳад. Мо кор намекунем, ма вақти кор кардагим, одамои ама қарз гирифтагиам, сумои қарз ма оста гардондастем, суми қарз зиндагӣ карда гаштаистам. Кор намекунем, ба шумо чӣ ки кор мекунам мекунам. Шумо dabояд ман учёт биспорам, ки дар ҷо чӣ кор кардастам, чӣ хел ман зиндагӣ кардам, чӣ хел рӯзҳо бурда истодам. Ба шумо чӣ мондияд ҳаёт? Мегӯ ба хари борон бо хари чӣ кор доред? Дар ҳадиси пайғамбар мегӯяд, аз ахлоқи хуби мусалмон ин аст, ки ба холаш мегузорад, он чӣ ки ба он дахл надорад. Чаро шумо қадар чӣ мегӯянд, кунҷковӣ мекунед, ки кор намекунед, тара меояд опекун дакта мебарад. 5 сол шуд анем хеле мегӯяд. Ман мегӯям сухани хубе бор бигӯед. Дигар ман ҳамун юрист қати ози дар робита нестам. Барои ки чӣ гапе зам, ту гудакта монди рафтӣ, ту гудакта хеле кадӣ. Ман гудак потом партофтан нарафтам, барои коғаз, барои кор рафтам, ки кор пайдо кунам Тоҷикистонда, ва биём гудакро бигирим барам. Яке кор пайдо накардам. Аллоҳ таоло худ беҳтар медонад. Бо варақ дар корши, барои варақ рафтам, ки дар он ҷо варақ фаҳмам, ки варақи чӣ кор кунад дар кора. Бароям рафтам, гуфтам одам ай мастӣ шуда мехоҳад дар ҷо меравад. Аллоҳ таоло аз дили мо огоҳ аст, ки мо ба кадом ният ай хона мебароем. ҳар мегӯяд дар ҳадиси пайғамбар, дар ҳадиси саҳиш, ки ҳар амали инсон аз ният вобастагӣ дорад. Ба кадом ният рафтам, Худованд бо маро ба кадом ният гардон овард, кӯдаки маро соҳ саломат ба дасти ман оварданд, расонданд. Духтари маро назаданд, духтари маро натарсонданд, шиканҷа накарданд, дар ҳеҷ ҷо оромӣ бурданд, бо маро роҳ нишонданд, ки дар оянда ман бола рафта нишонам, кӯдактонро биёред дар мо бутиену кӯдаки шумо то омадантон нигоҳ мекунед, ки билетонро меёред нишон медиҳед, гуфтанд кӯдактон дар таҳти назорати мо меистад. Ки ман гуфтам не кӯдак ма дигар намеёрам пеши шумо. Ҷое ки рафтам, кӯдакам қатъи бурдагӣ мебарам, ки як бор намехоҳад шид. Барои ман чӣ мегӯянд, дарс неём, исо раҳмати Аллоҳ таоло, таваккали Аллоҳ карданам, натиҷаша гирифтам. Барои ман дарс ҳамеша ҳаст, дарсе. Лекин ин Худованд кӯдака мо дар кадом вақт таваккал мекунем? Оя таваккала кай мо риоя мекунем? Дар ин ҳолатое, ки ай даст мо коре намеояд, ба Худованд месупорем. Худованд бандаро хеле ҳимоя мекунад. Нигоҳ кунед, ай ҷойгоҳи хоб омадан гирифтан бурданд. Кӯдак файрод накарданд дар суд. Унҷо буданд модарое, ки қати кӯдакошон омадагӣ буданд. Не ки маро гуфтанд танҳо биё. Кӯдака инҷа виноват накарданд. Модарро виноват карданд, ки ту монда рафтӣ. Хоб, виноват ман ки бошам, пеши шумо да виноватам, яки пеши Худовандам виноват набошам, ки кӯдак ба ман гишина ташо намонад. Ба маро пурсиданд, ту кӯдак пул монди? Гуфтам ҳо, карта кардам, духтарам да пул мондум. Дугонааш қати оту очаш гап задем, ки омада шавхо раванд, якҷоя мактаб раванд. Ҳамсоямонро вобаста кардам, ки нигоҳо биниш кунанд. Кӯдаки ман на гишина ташна намонда. Кӯдаки ман ай мактаб ягон чи муаллимаш нанавист, ки духтари ман дарса прагӯ карда. Ҳар рӯз дарс духтари ман чорякшина бобои хуб ба аъло таом кард. Духтари ман да набудани ман духтари ман мактаба як ҳафта дар он ҷое чи истод то интернат, ки то як ҳафта рахтам омадам, рафтам қоғозашо дуруст кардам, гирифтам, алҳамдулилла. Ин ҳафтаи набудаиша ё уважительный ҳисоб мекунанд, бо дарсҳоро муаллима додан. Духтарам дар хон тайёр кард, рафт супорид. Фаҳмидед? Воҳима кардан дар кор нест. Воҳима одамро нест мекунад. Тарс одамро несту нобуд мекунад. Тарсу воҳима акалодаранд. ҳарш одамро нест мекунад. Илтимос касе ки дар байни шумо воҳимачию тарсу ҳам дорад, ҳамон одамон худтон дур бигиред. Ина ман одамои тарс воҳима кардагӣ дур кардагӣ мехоҳам, ки дар Тоҷикистон кай ки бошум рафтагим, на сол 2018 омада будем, 2020 рафта будем, ду моҳа духтарам қати 2 моҳи истодем омадем ватанда. Бо ин 3 сол пас хадом рафтам, 40 рӯз истодам омадам. Ба он дараҷаи воҳима мекунанд, ки тоба ҳамин хеле, ки дигар роҳ нест. Чӣ дар кор воҳима кардан? воҳима чӣ дар кор? бугӯ ҳамаш хуб мешавад. Намегӯянд сухани хубанд, намегӯянд ки хуб мешавад. Медонӣ хеле мешавад, медонӣ хеле астағфируллоҳ. Қати мехоҳад одамро дигар қати ма соз гап занед. Соз гап занед, ки рақамҳои телефонтон бо заблокировать накунед, далел накунед. Барои ин касе ки дар байни шумо воҳима кунад, тарс ваҳм дорад, ко мисол ба шумора. Аз мо одамон худтонро дур бигиред, ё қашон
салом алейкум. Хайр, наз бошед ки тамом.